идомаи хониши романи замини падарон. боби 11. моҳи серборони март ба охир расида буд, ки ҳаво якбора тафсида рафт. намии заминҳо 1 дараҷа бардошта шуда ба кишту кор омода шуда буданд. лекин дар аксари колхозҳои район аз сабаби камии одам ва ҷуфти гову асп тайёрӣ ба кишти пахта суст мерафт, ки аз ин ҳол котиби райком Бурҳон Дониёров дар ташвиш буд. ӯ ба директори заводи пахта телефон карда пурсид, ки то имрӯз чанд колхоз чигити имсолаашро кашонда будааст. директори завод гуфт, ки ҳамагӣ 3-4 колхоз наздик ба 10-20 хоҷагии якдаст чигит гирифта рафтаанд. аз колхозҳои дурдаст ҳоло касе наомадааст. сабаби ин ҳам ба Дониёров маълум буд. колхозҳо улав надоранд. будагии ҷуфту гови аспашон ба шудгору заминкушоӣ банд аст. Дониёров ба директори завод гуфт, ки имсол ҳам мисли соли гузашта ба хоҷагиҳои якдаст бемаҳдуд чигит додан гирад. зеро соли гузашта хоҷагиҳои якдаст аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна 7-8 сентнер пахта дода буданд ва ҳолон ки колхозҳои район аз ҳар гектар 4 сентнер ҳосил мегирифтанд. котиби райком гӯшаки телефонро ба ҷояш гузошта якдам ба фикр рафт. дар ҳақиқат колхозҳо ҳоло камқувват буданд. дар бисёрии онҳо ҳанӯз корҳои ташкилӣ дуруст ба роҳ монда нашудааст. шахсони тасодуфӣ раисӣ мекунанд. гоҳо ҳатто худи раиси колхоз ҷинояте содир карда мегурезад. роҳбарони таҷрибаноки санҷидашуда хеле каманд. танқиди Урунов ҳам дуруст аст, ки дар байни мардум корҳои ташвиқотиву тарғибот суст аст. шояд як сабаби аз колхоз кӯчида рафтани муҳоҷирон ҳам дар ҳамин бошад. Дониёров боз дар хусуси кишту кори имсола фикр карда ба ин қарор омад, ки коре карда ба колхозҳои дурдаст чигитро бо мошин кашонидан додан дар кор. чунки бо аспу хар мекашонем гуфта мумкин аст нисфашро дар роҳ рехтаву чошида раванд. лекин ба ин қадар колхоз аз куҷо мошин ёфта медиҳӣ? МТС 2 мошини боркаш дорад, ки аз кори худаш зиёдӣ намекунад. ҳар рӯз колхоз ба колхоз гашта ба тракторҳои вайрон қисмҳои эҳтиётӣ мекашонанд. ин мошинҳоро ба чигиткашонӣ гирем, тракторҳои вайронаро чӣ кор мекунем? боз кишту кор қафо мемонад. не, намешавад. ба мошини МТС даст расонидан мумкин нест. бигузор онҳо кори худро кунанд. агар илтимос кунем, ки вақти ба ҳар колхози рафтан сари роҳ аз завод чигит ҳам баранд, инашам мумкин будагист. инро ба Фадеев гуфтан дар кор. Бурҳон Дониёров ва директори МТС Игор Степанович Фадеев пештар дар сохтмони дархоти калони Вахш ҳамроҳ кор карда ёру бародарони наздик шуда буданд ва бинобар ин Дониёров бовар дошт, ки ҳамеша дар вақти душвории кор ба Фадеев муроҷиат кунад, мадад мерасонад. аммо ҳоло барои Дониёров 2 мошини Фадеев камӣ мекард. вай мехост, ки ақаллан боз як мошини боркаш ёбад. вале аз куҷо ва аз кӣ? котиби райком ба хотир овард, ки дар Қурғонтепа як экспедитсияи калони геологиву заминсанҷӣ кор мекунад. сардори онҳо марди ришкалон Захаров 2-3 бор ба назди Дониёров даромада дар масъалаи ҳезуму чӯбу тахта ёрӣ пурсида буд. Дониёров ҳар дафъа ёрӣ расонда ӯро хурсанд мекард. нахот, ки Захаров як бор хоҳиши Дониёровро иҷро накунад. котиби райком аз телефончи духтар хоҳиш кард, ки ӯро бо сардори экспедитсияи геологӣ пайваст кунад.
аз гӯшаки телефон овози каме гирифтаи Захаровро шунида, аз саломатӣ ва кору бораш, аҳволи экспедитсия, ҳезум доштану надоштани онҳо пурсид. Захаров аз аҳволпурсии Дониёров ниҳоят шод шуда, миннатдории зиёд изҳор намуд ва баъд гуфт, ки аз меҳрубонии котиби райком истифода бурда, боз камтар ҳезум мепурсад. Дониёров гуфт, ки агар барои кашонида овардан мошин дошта бошанд, ҳезум ёфта медиҳад. Захаров дарҳол ҷавоб дод, ки як мошини боркашон ва як ароба доранд. Сипас котиби райком вазъияти душвори колхозҳои дурдастро ба Захаров фаҳмонда, хоҳиш намуд, ки бемалол бошад ба кашонида додани чигит ба колхозҳо ёрӣ расонад. Албатта дар ин ҳолат Захаров ба ғайр аз ҷавоби мусбат додан дигар илоҷе надошт. котиби райком аз ваъдаи Захаров хурсанд шуда, хост, ки дарҳол ба Фадеев ҳам телефон кунад, вале боз фикр кард, ки беҳтараш ба МТС худаш рафта, ба вазъияти он ҷо дурусттар шинос шавад. Дониёров бо ҳамин андеша аз паси мизи корӣ баромада буд, ки котиба, зани солхӯрдаи рус, Шӯроапа, ба кабинет даромада, ба дасти ӯ як мактуб доду рафт. Дониёров мактубро кушода хонду як дар ғазаб шуд. Пои чапаш, ки аз зону болотар дар ҷанги босмачиён захмдор шуда буд, аз нав ба дард даромад. Вале ӯ зуд худро ба даст гирифта, котибаро ҷиғ зада пурсид, ки ин мактубро кӣ овард? Шӯроапа гуфт, ки як марди аспакӣ оварда доду рафт. Ман ҳатто рӯи ӯро дуруст надидам. Нисфи рӯяш бо нӯги дастдораш печонида бастагӣ буд. Дониёров баъди аз кабинет баромадани Шӯроапа мактубро боз як бори дигар хонд. Дар ҳамин ҳафтаи охир ин дуюмин мактуби беимзо буд. Мактуби аввала ҳоло дар сандуқи оҳанини котиби райком мехобид. ӯ сандуқро кушода онро ҳам гирифт. Сипас ҳар ду мактубро рӯи миз гузошта бо ҳам муқоиса мекард. ҳар ду ҳам бо ҳуруфоти арабӣ хеле хоно, лекин маълум шуда меистод, ки аз тарафи ду котиб навишта шудааст. аммо мазмуни ҳар ду мактуб фарқи қазоӣ надошт. фарқи онҳо ҳамин қадар буд, ки раиси комиҷроияро дар як мактуб Рафиқ Урунов, дар мактуби дигар ҷаноби Урунов гуфта ном бурдаанд. мазмуни ҳар ду мактуб дар асл ин буд, ки ба Урунов даст расонӣ, аз ҷони ҷавонат даст бишӯй. агар ба ГПУ хабар диҳӣ, ба худат душвор мешавад. котиби райком акнун дар кабинети гилини заҳноки худ қадам зада фикр мекард: Рафиқ Урунов, ҷаноби Урунов, ту дар асл кисти Рафиқ Урунов? ҳастӣ ё дар ҳақиқат ҷаноби Урунов мебошӣ? худи Урунов дар тарҷумаи ҳолаш навишта буд, ки ӯ соли 1889 дар Қатақурғон ном маҳал аз оилаи мисгар ба дунё омадааст. дар бачагӣ касби падарро меомӯзад. баъд ба шаҳри Когон рафта, чанд сол дар устохонаи роҳи оҳан кор мекунад. баъдан ба Самарқанду Тошканд меравад. аммо чӣ хел шуда ба Тоҷикистон омада мондааст, аниқ маълум нест. худи ӯ навиштааст, ки Сред аз биюро фиристод, модом ки ин тавр мегӯяд, ки ҳад дорад, ки шубҳа кунад. инкор кардан мумкин нест, ки дар ҳақиқат бисёр кадрҳои хуби роҳбарияти партиявӣ ва советиро ба Тоҷикистон Сред аз биюро фиристодааст. ҳамаи онҳо қобилияти калони ташкилотчигӣ доранд. дар асл Урунов ҳам ташкилотчии хуб аст. ӯ дар як муддати кӯтоҳ дар ноҳия он қадар дӯстону тарафдорон пайдо кардааст, ки метавонад ба онҳо такя карда ба райком дуғ занад.
ҳатто таҳдид кунад. ту одами зур ҳастӣ, Рафиқ Урунов. мебахшӣ, шояд ҷаноби Урунов бошӣ. Фикран муроҷиат карда гап мезад котиби райком. агар дар ҳақиқат Рафиқ Урунов бошӣ, ба ту чӣ зарурат буд, ки ба ман мактубҳои беимзо ташкил карда дуғ занӣ? охир ту ҳамчун роҳбари советӣ дар лаҳзаҳои душвор бояд ки ба райком ва ташкилотҳои партиявӣ такя кунӣ. агар ту шахсан аз ман хафа бошӣ, ин гапи дигар аст. ин масъаларо низ дигар хел дар бюрои райком, агар инро нахоҳӣ, дар ташкилоти болотари партиявӣ муҳокима карда ҳал кардан мумкин буд. Дониёров ҳамин хел гуфту зуд аз дил гузаронд, ки балки ту аллакай ба ташкилотҳои болоӣ низ мактубҳои беимзо фиристода бошӣ аҷабе нест. хайр ихтиёрат. беэътиборона даст афшонд котиби райком ва аз кисаи гимнастёркааш соатро бароварда нигоҳ карду вақт рафтан аст ку гуфта, мактубҳоро саросима аз рӯи миз гирифта ба сандуқи оҳанин андохту қулф кард. ана дар ҳамин ҷо меистад, кани ҷамъ шудан гирад, баъд мебинем, гуфт ӯ худ ба худ пичироз зада. шӯроапа ба кабинет даромада газетаҳо гуфту ба дасти Дониёров як даста газета доду рафт. котиби райком газетаҳоро як кушода аз назар гузаронид. Тоҷикистони сурх ва Коммунист Таҷикистана дар саҳифаҳои аввалини худ даъват мекарданд, ки мубориза ба муқобили Малах пурзур карда шавад. ин гап дуруст, гуфт худ ба худ Дониёров хаёлолуд. Малах бисёр шуда истодааст. баъд ӯ газетаҳоро қатъ карда бо худ гирифту аз дар баромада шӯроапаро огоҳонид, ки ба МТС ва баъд ба колхозҳо меравад. ба идора бегоҳӣ бармегардад. баъди аз кабинети заҳ баромадани офтоб ба вай хеле форам мерасид. дар атроф баҳор тантана мекард. дарахтон ҳама якбора бедор шуда либоси сабз, либоси идона бар тан кардаанд. аз шохи як дарахт қурқури қуроқ суруди шӯхе мехонд. се-чаҳор мусичадар якҷо ҷамъ шуда бозӣ мекарданд. ин рӯзи хуррамии баҳорӣ ба таври худ аҷиб менамуд. имрӯз ҳама айбу норасиҳои шаҳрчаро ҳусни назаррабои баҳор пинҳон мекард. вале чашми тезбини котиби райком онҳоро зуд медид. барои ахлод хандақҳои махсус кофтан дар кор. ба ҳар ҷо напартоянд. агар чӯбу тахтаи зиёдатӣ мешуд, барои ахлод қуттиҳои махсус сохта мемондем. лекин чӯбу тахтаи зиёдатӣ дар куҷо? мардум дар колхозҳо ҳоло дар заминкану қамишкапа зиндагонӣ мекунанд. кӯчаҳо лой. ақаллан аз дарё сангреза оварда рехтан дар кор буд. аз дарвозаи калони чӯбини дутабақаи МТС одамони бисёре даробаро доштанд. онҳо Дониёровро диданд замон гирди ӯро печонида гирифта, ҳама ба нишони эҳтиром дудаста вохӯриву пурсупос мекарданд. аз дасту остинҳои равғанолуди онҳо маълум буд, ки аксар тракторчӣ мебошанд. Дониёров аз онҳо пурсид, ки тракторҳо дар чӣ ҳолатанд. баъзе ванг, баъзе бузиланг, гуфта ҷавони қадбаланди шӯхе, ки дар бари рӯяш доғи яраи афғонӣ дошт, ду-се тракторчӣ хандиданд. тракторҳо чун бузи ланг бошанд хуб нест, гуфт котиби райком. маълум мешавад, ки шумо йигитҳои танбал будаед. то ҳанӯз тракторҳоятонро нағз таъмир накардаед. колхозчиён ҳар рӯз ба умед роҳи шумоёнро поида гаштанд. ака, вай Мухтор нодуруст мегӯяд, гуфт тракторчии дигаре, ки Саид ном дошт. тракторҳои мо ҳамааш ванг, кайҳо таъмир карда мондаем. марҳамат ба кадом колхоз гӯед меравем. аммо Мухтор дар ҳақиқат бачаи танбал. барои ҳамин ӯро дирӯз ба комсомол қабул накарданд.
худат чӣ? Гуфт ба вай Мухтор оташин шуда. Агар Дина Саша ёрӣ намедод, гирья карда гашта будӣ. Инженер трактори туро дуруст карда дод кӯ? Албатта, ман ҳоло тракторчии нав ҳастам. Ба ман душвор. Аз ёрии рафиқон рӯй намегардонам. Лекин ту худдонам ҳастӣ. Фукат дар осмон. На худат метавонию, на як кас гап занад гӯш мекунӣ, гуфт Саид, ки ба ҳақ будани худ боварии комил дошт. Барои ҳамин аз ту инженер ҳам хафа, дигар бачаҳо ҳам хафа шудагӣ. Хуб карданд, ки туро ба комсомол қабул накарданд. Дониёров хомӯш баҳси ду тракторчии ҷавонро гӯш мекарду дар дилаш хурсанд буд, ки тракторчиён ба кори худ ва рафтори рафиқонашон чӣ хел сахтгиранд, масъулият ҳис мекунанд. Дар амал принсипи социализм ана ҳамин аст, ки як кас барои ҳама ва ҳама барои як кас мегӯем. Дарвозабон Мӯйсафеди Кулутариш милтиқ дар китф омада ба котиби райком як пиёла чой таклиф карда буд, ки тракторчиён пароканда шуда ҳама аз пайи кори худ рафтанд. Дониёров ба Мӯйсафед узр овард, ки дилаш чой намекашад ва ба ҳавлии МТС даромада агроном Ҷаҳонгировро вохӯрд, ки табаш андак хира менамуд. Котиби райком ба Умархон мисли додараш меҳр баста буд. Умархон ба вахш 2 сол пеш бо роҳхати комсомол омада қобилияти калони ташкилотчигӣ дошт. хусусан ҷавононро чун оҳанрабо ба худ мекашид. Дониёров дасти ӯро фушурда табрик кард. Шунидам, ки писардор шудаед. Саломатии худи Қумрихон чӣ хел аст? Раҳмат, Қумрӣ хобидааст, мазааш не. Ҳамсояҳо хабар гирифта истоданд, гуфт Умархон. Модар ҳанӯз аз Сталинобод наомадаанд? Пурсид Дониёров. Не, тамоман намеомадагӣ бар ин, хаёлпарешон ҷавоб дод Умархон. Ҷанҷоли келину модаршӯй аз азал маълум, гуфт Дониёров мутафаккирона. Хайр, ҳеҷ гап не, аз ҷаҳлашон фароянд меоянд. Набера Ширин албатта меоянд. Духтур ба хона омада меравад? Дина омада буд, имрӯз намедонам. Агар духтур набиёяд, худатон рафта биёред, аз Қумрихон бохабар шуда истед, гуфт Дониёров. Ман ҳозир ба колхоз меравам, гуфт Ҷаҳонгиров. Аввал духтурро бинед, баъд ба колхоз равед. Маслиҳат дод котиби райком ва пурсид. Ба кадом колхоз рафтанӣ ҳастед? Ба Меҳнатобод. Балки заминҳои нави он колхоз дар чӣ ҳол? Шудгор кардед? Пурсид котиб. Заҳбур кофта гаштаанд. Ба замин ҳозир трактор дарорат мешавад, лекин Рафиқ Фадеев трактор намедиҳад. Барои ҳамин нав камтар сурху сафед шудем, гуфт Умархон. Ана барои чӣ ҳоло таби ин хира будааст? Аз дил гузаронид Дониёров ва пурсид, ки худи Фадеев дар куҷост, ва дар идора будани ӯро дониста Ҷаҳонгировро ҳамроҳаш гирифту равона шуд. саҳни ҳавлии МТС хеле васеъ буд ва дар ду тараф зери айвонҳои дароз тракторҳои бузургчархи СТС аз таъмир баромада ва ё ҳанӯз пурра таъмир нашуда меистоданд. ҳар ҷо ягон мотор ва ё дигар қисмҳои зангзада хобидаи трактор ба назар мерасид. онҳо аз пайраҳаи байни шурзамин роҳашонро наздик карда ба идораи МТС расиданд, ки як иморати хиштини якқабатаи дароз буд. Фадеевро як даста коғаз дар даст дар долони хираравшан ёфтанд. Игор Степанович марди миёнсолу миёнқадди зард буд. рухсораҳои гирдаи сергӯшт ва чеҳраи ҳамеша ба табассум моиле дошт. вай аз омадани котиби райком шод шуда ӯро ба кабинеташ таклиф кард ва гуфт: ҳарчи худатон омадед, ман ба назди шумо барои шикоят рафтанӣ будам. ҳама аз шумо шикоят мекунанд. Шумо аз болои ҳама шикоят мекунед? Бо шӯхӣ пурсид Дониёров.
бале, рост гуфтед, хандид Фадеев ва Дониёровро ба нишастан таклиф намуд. ба Ҷаҳонгиров як нигоҳ карда, аз дил гузарон, ки ин албатта аз ман шикоят кардааст ва ба вай сардакак шин гуфт. Дониёров ба паси мизи алвонпӯш ба хараки дарози чӯбин нишаста, кабинети директорро як аз назар гузаронида, дид, ки дар кунҷҳо ва шифташ тортанакҳо тори бисёре танидаанд. ҳазломез гуфт: Игор Степанович, шумо ҳам одами бепарво шудаед. ҳатто дар болои саратон тортанакҳо тор танида истодаанду шумо парвое надоред. Не, азизам, Бурҳон Дониёрович, гуфт директори МТС. Ин аз бепарвоӣ нест. Ин аз серкорӣ аст. Аз серкорӣ вақт надорам, ки як сар боло карда мисли шумо ба шифти хона нигоҳ кунам. аз кинояи Фадеев хандид Дониёров ва баъд бо оҳанги нимшихӯю нимҷиддӣ гуфт: ана дидед, ман пештар шуморо ҳушёри синфиятон суст шудааст гуфта танқид кунам, бовар намекардед. ҳоло факт аст. шумо бо баҳонаи серкорӣ аз кору бори дунё тамоман бехабар мондаед. ҳатто як сар бардошта нигоҳ намекунед, ки дар болои саратон чӣ воқеа рӯй медиҳад. пас шумо аз куҷо медонед, ки дар колхозҳо тайёрӣ ба кишти пахта чӣ нав аст? МТС чӣ мадад расонида метавонад? офарин, Бурҳон Дониёрович, гуфт Фадеев низ хандида. ӯ акнун ба ҷои худ гузашта, зери портрети хурди Сталин нишаст. шумо дар танқид кардан усто. Рафиқ Урунов баъд аз танқиди шумо як ҳафта касал шуда хобид. ҳоло мехоҳед, ки маро танқид карда касал кунед? Урунов ба кор баромадааст. вай ин ҷо омада буд? ҷиддӣ пурсид Дониёров. вай пагоҳӣ ба ман телефон кард, гуфт Фадеев аз халтачаи сиёҳи пури тамоку бо як пора газета тамоку рехта ва акнун онро печонида истода ба гапаш давом мекард. ӯ саросема нашуда якта гап мезад. вай дуғ мезанад, ки тракторҳоро ба колхозҳо мебарорем. ман ҳам ба ин кор зид не. лекин пеш аз он, ки ба замин тракторро андозем, заминро бояд барои трактор тайёр намоем. набошад, трактор ба сари замин мераваду бекор меистад. ман ба шумо Рафиқ Дониёров аз болои худатон шикоят кардани будам. барои чӣ аз мо талаб мекунед, ки зудтар ба колхозҳо трактор диҳему аз колхозҳо талаб намекунед, ки барои трактор заминро тайёр намоянд? яъне ки ба мо фармонфармоӣ мекунеду барои кори трактор на дар ҳама колхозҳо шароит ҳаст. як моҳ пеш дар колхози Пахтакор ду тракторчии моро дасту пояшро баста мисли гӯсфанд сар бурида рафтанд, вале кушандаҳо то ҳозир ба даст наофтодаанд. сардори милитсия хуб мегӯяду, лекин ба фикрам онҳо касеро кофтуков ҳам намекунанд. шумо инро аз Урунов напурсидед? пурсидам. сард ҷавоб дод Фадеев. мегӯяд, ки инқилоб беқурбонӣ намешавад. котиби райком нафаси вазнин кашида ба фикр рафт. ӯ душвории вазъиятро хуб медонист. медонист, ки ҳар як тракторчӣ ба колхоз мерафтагӣ худро сафарбаршуда мешуморад ва ҳамеша ҳаёти ӯ дар зери хавф аст. душманҳои синфӣ маҳз трактор ва тракторчиро аз ҳама бад мебинанд, зеро фаҳмиданд, ки трактор дар шуури деҳқон ва хоҷагии қишлоқ инқилоби бузург мекунад. Игор Степанович папиросашро даргиронда дусе қулоб кашиду ба хотираш расид, ки Дониёров намекашад. аз Ҷаҳонгиров хоҳиш кард, ки аз хонаи ҳисобчӣ чой биёрад. сарҳисобчии ААЦ, пирамарди Тотор Фатҳуллин рӯз то бегоҳ чой нӯшида кор мекард. вақте ки Ҷаҳонгиров барои чой рафту ҳарду танҳо монданд, Фадеев хаёлолуд ба котиби райком гуфт: мебахшед, ман кайҳо боз дар дил як тан дорам.
мехоҳам ки онро ба шумо гӯям. Марҳамат, гуфт ва Фадеев рӯ оварда Дониёров. Ман ба одами пок будани Урунов шубҳа дорам, гуфт. Лаҳзае хомӯш монд Фадеев ва боз як-ду қулоб дуди папиросашро кашида илова намуд. Вай ба гумонам бо кимчихел одамҳои шубҳанок наздикӣ дорад. Дониёров дарҳол мактубҳои беимзоеро, ки дар сандуқи оҳанинаш мехобонид, ба ёд овард. Лекин ӯ дар ин хусус ҳоло ба касе гап задан намехост. Бинобар ин суханони Фадеевро хеле андешида, сипас вазнинона гуфт: ману шумо коммунист ҳастем. Мо фақат дар асоси гумону шубҳаи шахсии худ ба гап задан ҳақ надорем. Директори МТС, ки ҳоло бо тамкин дуди папиросро фурӯ бурда ҷавоби Дониёровро мулоҳиза мекард, гуфт: ман ҳам инро нағз фикр карда будам ва мефаҳмам. Ба ғайр аз ин, ман боз мефаҳмам, ки ба ману шумо ва райком бо Урунов мубориза бурдан кори осон нест. Ба гумонам вай ҳатто аз байни аъзоёни бюрои райком низ тарафдорҳо дорад. аз ҳамин сабаб ӯ як ҳафта пеш дар бюро баъди танқиди шумо бархоста ба худи шумо часпид. охир вай дар куҷо ва чӣ хел гап заданро хуб медонад ку. танқиди вай асос ҳам дорад, гуфт Дониёров. ташкилотҳои партиявӣ низ на дар ҳама ҷо нағз кор мебаранд. чунки дар бисёр ҷойҳо дар ташкилотҳои партиявӣ ҳам одамони Урунов ҳастанд, таъкид намуд директори МТС. ман шахсан бо онҳо борҳо рӯбарӯ нишаста баҳс кардам. дар ин бора агроном Ҷаҳонгиров ҳам баъзе чизҳоро медонад. вай бо кораш ба колхози Нусратхоҷа вобаста ва зуд рафта меистад. Нусратхоҷа дӯсти наздики Урунов мебошад. Урунов пагоҳӣ дар телефон ҳам бо ман чаро то ҳол ба колхози Нусратхоҷа трактор нафиристодӣ гуфта ҷанг карда буд. дар воқеъ чаро ба вай колхоз трактор доданӣ нахостед? Гапи агрономро ба хотир оварда пурсид Дониёров. гуфтам, ки худи Ҷаҳонгиров боз як бор рафта заминро нағз бинад. он замини бутлоқ буд, ба қарибӣ заҳбур канданд, ҳоло хушк нашудааст. ба ғайр аз ин, он ҷо қамишзору туғай буд. заминро як дараҷа тоза карданд дар кор. хуб, имрӯз ҳамроҳ рафта як мебинем, таклиф намуд котиби райком. майлаш, худи ҳозир ҳамроҳи агроном рафтанамон мумкин. зуд розӣ шуд Фадеев, ки худаш ҳам он замини навро рафта диданӣ буд. ман боз як илтимос доштам, гуфт котиби райком. колхозҳои дурдаст ба кашонида бурдани чигит улав надоранд. чӣ мешавад, ки мошинҳои боркаши шумо вақти ба ҳар колхоз ба кори худатон рафтанашон аз заводи чигит бор карда баранд. мошини мо ҳамин ки ба роҳ баромад, фақат ба як колхоз намеравад, балки сари роҳ ба дусе колхоз рафта меояд, гуфт Фадеев. бинобар ин ҳар мошин метавонад рӯзе ба як ё ду колхоз чигит барад. майлаш, ҳамин ҳам бад намешавад, гуфт Дониёров. ман боз як мошини дигар ҳам меёбам. Умархон чойнаки чой ва пиёла дар даст аз дар даромад. ӯ боз баргашта барои чизи дигаре рафтанӣ буд, ки Дониёров ӯро нигоҳ дошт. истед, ҳамин кифоя, гуфт ӯ. як пиёлагӣ чой нӯшида ташнагиро шиканем, мехезем. шумо сари роҳ духтурро дида ба ҳавлиятон ҳам як даромада бароед. аз аҳволи Қумрихон хабар гиред. агар дуруст бошад, ҳамроҳи мо ба колхоз меравед. Ҷаҳонгиров барои фаҳмидани фикри Фадеев ба ӯ нигоҳ кард. директори МТС ҳам ин маслиҳатро маъқул донист. Ҷаҳонгиров аз дар баромад.